зулқадамо абдурахмонова забони гӯё надорад то аҳволашро шаҳр диҳад. чашмони ашкбор кӯдакони хуфта дар харобазор дарди ӯро бозгӯ мекунанд. ӯ маъюби гурӯҳи дуюм аст. ҳафтаи пеш аз манзиле ронданд ки 10 сол сарпаноҳи ӯ тифлонаш буд. ҳоло ҷое барои рафтан надорад. бо 4 тифлаш канори манзили пешинаашро макони зист кардааст. ягон ҷои ис надорад бечора. занака фанд фреб кардан, сарша тил кардан, овардани над. ами духтари ами мусафед ай матра нигоҳ мекунад. мушкили зулқадамо пас аз он оғоз шуд ки Мурод Кавгаков шавҳараш фавтид ва духтарандараш барои берун кардани ӯ аз манзили зист ба додгоҳ шикоят бурд. радиои озодӣ дар ин бора гузориш дода буд. додгоҳи Кулоб ба арзҳои ба такрори ин занигун гӯш надод ва бидуни он ки макони зисти ӯро бубинад қарор баровард ки Зулқадамо аз ин макон бозур ронда шавад. ин саҳнаи бозур баровардани Зулқадамо ва кӯдакони ӯро ҳамсояҳо ба навор гирифтанд. дар додгоҳи Кулоб эътироф карданд ки ҳеҷ гоҳ макони мавриди баҳсро надидаанд ва танҳо бар пояи санадҳои ҳукм бароварданд ки духтарандари ин зан пешниҳод кардааст. Зулқадамо бо байзаи давлӣ агар хатунатан масъул бо муроҷиат кардан оиди масъул кардан бинобар он ки таъиноти зист накунем ишоати таъмикӣ зарурат карда додгоҳ ин маконро дар ҳоли манзили зист намедонад ки дар он ҷо Зулқадамо зиёда аз 10 сол ба инсу зиндагӣ кардааст. ҳоло миҷгонаи Муродзода духтарандари ӯ ин ҷо ба сар мебарад. танҳо ҳамсояҳо ҳастанд ки ба ин зан кӯмак мекунанд. ман намедонам ки фарзанди ноболиғи ӯро бояд нигоҳ кунанд ё ки шахси ба балоғат расида. шахсе ки ба балоғат расидаги қувваи корӣ дорад. ӯ 40-50 сола ӯ қувваи корӣ дорад. ӯ як хонаи падарша фурӯхтагӣ беадолати нисбати шахсҳои маъюб. ҳоло Зулқадамо бо 4 тифлаш рӯ ба раҳми онҳо мондааст ва намедонад куҷо равад. 2 фарзандаш аз шавҳари аввалааш ва 2 фарзанди дигараш аз Мурод Кавгаков, падари Миҷгонаи Муродзода, яъне бародару хоҳари ӯянд. Миҷгона ба ҷуз таҳдид ва зӯргӯӣ ба сӯи хабарнигор нахост дар назди дурбин қазияро шаҳр диҳад. таҳдиди ӯ ҳам ин буд ки хабарнигор иғвоандоз аст ва аз болои кори хабарнигор ба додситон шикоят мекунад. то як ҳафтаи пеш Зулқадамо дар ин ҷо зиндагӣ мекард ва як ҳафта пеш духтарандараш Миҷгонаи Муродзода ӯро аз хона пеш кард ва ҳоло Миҷгонаи Муродзода дар ҳамин макон зиндагӣ мекунад. Зулқадамо аз ин тарафи хона он тарафи хона бо кӯдакҳояш зиндагӣ мекунад ки 2 духтари як писару як духтари Зулқадамо аз худи падари Миҷгонаи Муродзода ҳаст. Зулқадамо Абдурахмонова 49 сол дорад. соли 2010 ба Мурод Кавгаков, марде ки аз ӯ 30 сол бузургтар буд, издивоҷ кард. ҳамсоягон ҳам мегӯянд ки ин издивоҷро худи Миҷгона ташкил ва барпо карда буд. ба гуфтаи ҳамсояҳо Зулқадамо дар ин 10 сол харобазореро обод кард ки акнун моли Миҷгона шуд. онҳо ҳайронанд ки чаро ҳама якҷо ин ҷо зиндагӣ кардан наметавонанд ва нигаронанд ки бо омадани фасли сард ин зан ва кӯдаконаш куҷо мерафта бошанд. Маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кулоб.